як савол ҳозири иҷозат аст. ин талаби аксари мансабдорони давлатӣ аз хабарнигорон дар нишастҳои хабарии ҷамъбастии соли 2022 буд. сабабро ҳам дар он меоварданд, ки барои хабарнигорони дигар фурсат дода шавад. вале худи масъулон бештар аз маҳдудаи 15-дақиқагӣ берун шуда, гоҳе бархи онҳо то ним соат ҳам маърузаи худро қироат мекарданд. баръакси нишастҳои гузашта, ин навбат бархе масъулини вазорату идораҳои давлатӣ қабл аз оғоз қоидаҳои нави баргузории нишастҳои хабариро ба хабарнигорон гӯшрас мекарданд. регламенти ягони саволдиҳӣ ва ба баҳс напечини савол-ҷавобҳо аз ҷониби масъули пешбурди нишаст риоя карда шавад. сеюм, аз намояндагони воситаҳои ахбор омад талаб карда шавад, ки барои иштирок дар нишастҳои матбуотӣ бо либоси расмӣ ва ним расмӣ ҳозир шавад. посухҳои умумӣ, худдорӣ аз овардани оморҳои мушаххас, ба дигар тараф бурдани мавзӯъ, шонси дигарбора надодан ба хабарнигорон барои пешниҳоди савол аз ҳолатҳое буд, ки дар ин нишастҳо ба мушоҳида мерасид. хабарнигорон мегӯянд нишастҳои матбуотӣ сол то сол маҳдуд ва қолабӣ мешаванд. агар солҳои пеш дар нишастҳои матбуотӣ роҳбарои аввал намеомаданд ё ки масалан аз додани баъзе оморҳои шубҳанок худдорӣ мекарданд, маълумоте ки солҳои пештар бидуни мушкил дар варақаҳошон мебаранд ё ки ба суоли журналистон вобаста ба омор посух медоданд, имсол онҳо ҳамин оморро умуман пешниҳоди журналистон намекунанд. нишастҳои хабарӣ як фурсати муносибе барои пешниҳоди саволҳо ба раҳбарони вазорату идораҳо аст. чунин нишастҳо аз соли 2006 бо амри раисҷумҳурии Тоҷикистон ҳар 3 моҳ баргузор мешуд. дар соли 2011 баргузории нишастҳои матбуотии ниҳодҳои давлатиро аз 3 моҳ ба 6 моҳ оварданд, ки боиси интиқоду нигаронии хабарнигорон ва созмонҳои журналистӣ шуд.